ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки ҳамин наворро тамошо мекунед. Аз ҳамаи шумо илтимос дар зери видео лайк монед ва пеш аз оне ки наворро тамошо мекунед бигӯед ки алҳамдулиллаҳи роббил аламин. Ба хотири чи ин суханҳоро мегӯм. Албатта вақте ин хабарро шумо мешунавед шод мешавед. Бешак мегӯед ки алҳамдулиллоҳ. Ин боиси ифтихори мусалмонҳост ки имрӯз то моҳи апрели соли 2023 ҳаҷми мусалмонон дар дунё зиёда аз 2,6 миллиард одамонро ташкил медиҳад ва рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст. Дар кураи замин 25% одамонро мусалмонҳо ташкил карда истодааст. Иншоаллоҳ рӯз ва замон ва инчунин мусалмонҳо дунёро ташкил хоҳад кард. бигзор сафи мусалмонон зиёд шаваду душманони мусалмонҳо, душманони ислом нобуд шавад. Амин. Чӣ гунае ки бузургон мегӯянд хас каму ҷаҳон пок. Бигзор хасо кам шаваду ҷаҳон пок шавад. Айни замон дар ҳамин моҳи апрели соли 2023 ҳаҷми одамоне ки дар ин дунё қарор доранд 8 миллиард 27 миллион 647 ҳазору 607 нафарро ташкил карда истодааст ва инчунин 25% ана ҳамин одамонро дар дунё мусалмонон ташкил медиҳад. Иншоаллоҳ пас аз чандин солҳо, пас аз 3-4 сол пас мебинем ки аллакай 50% одамон дар дунё мусалмонҳо хоҳад буд. Зеро фаромӯш накунед чӣ гунае ки вақте расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам паёмбар шуд, дар 40-солагиаш мушрикон бениҳоят зиёд шуданд. Рӯз то рӯз сафи онҳо зиёд мешуд, сафи инсонҳое ки ба ӯ имон оварданд, мусалмон шуданд ва баъдан ҳама мусалмон шуда буданд, ғайр аз онҳое ки дар тақдиру насибашон ҳамон мушрику кофиру бадбахтиашон боқӣ монда буд. Иншоаллоҳ дунё ҳам ҳамихел аз дасти мусалмонҳо обод хоҳад шуд ва аз дасти ӯ бадбахтое ки зидди ислому зидди мусалмонҳо ҳам несту нобуд хоҳад шуд. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Бар шумо саломатӣ, тансиҳати Хона Ободӣ хоҳон ҳастам.